идомаи повести об аз куҷо меояд? Дев, шайтон ё аҷина? То таги Шоҳтут бо обраҳаи танге, ки дар бисёр ҷояш аҷиқ рӯйда буд, рафтан лозим меомад. аз тарафи чап ҷӯи чуқур ва аз тарафи рост девори баланди похса тӯл мекашид. ана дар ҳамин пайраҳаи танг кадом як бепарво буқаи калони худро мех карда баста буд. вақте ки Калта пешпеш ва аз паси он Асаду Самад наздик омаданд, буқа аз ҷои худ хест ва бо пои пешаш якду бор хокро гирифта ба таги шикамаш пошид. баъд гардани худро хам карда, гӯё шохҳояшро нишон медода бошад, аввал ду бор хокро чунон пуф кард, ки аз замин гарду чанг хест. бо ин буқа гӯё фаҳмонданӣ буд, ки аз ин ҷо гузашта намемонад. бо вуҷуди ин Калта аз таги девор давида гузашт. буқа бо тамоми қувва ҳамла карда, ӯро бо шохҳои чун антеннаи хонагии телевизораш рост, вале кӯтоҳу ғафси худ ба девор пахш кардан хост. агар Калта чақонӣ намекард, ҷо ба ҷо мемурд. бачаҳо ҳайрон шуда истода монданд. буқа бештар ба ғазаб омада тайёрӣ медид, ки агар ин дафъа ҳатто гурба давида гузарад ҳам ҳамлааш хато намехӯрад. чӣ бояд кард? охир ягон кори беилоҷ нест. оқибат Асад ҳисобашро ёфт. бачаҳо ба ақиб рафта аз ғишаи тут як бағал барг канда оварданд. буқа хӯроки бомазаро дида бо забонаш лабу бинии худро лесидан гирифт. баргро бачаҳо ба тарафи ҷӯ ҳаво доданд. буқа сари худро хам карда ҳарисона машғули хӯрокхӯрӣ шуд. Асаду Самад аз таги девор гузашта рафтанд. таги Шоҳтут ҷои хеле аҷоиб будааст. аз зери шоҳтути калони сершоху барг се ҷӯй ба се тараф мерафт. дар як тараф ҳавзи пуроб ва дуртар аз он мазорчае буд, ки дар болои он шохи гӯсфанди ёбоиро монанд буд. лаблаби се ҷӯ се пайраҳа буд. дар ҷӯй об набуд. дар сояи Шоҳтут ҷомаи худро ба тагаш андохта касе мехобид ва ҳар боре чун қурбоқаи хокии нав аз хоби зимистона бедор шуда қурқур карда хӯрок мекашид. маззаи Шоҳтут ва анор қариб як хел аст. кадоме аз онҳоро одам бинад, даҳонаш об мекушояд. Асаду Самад шоҳтутҳои рехтаро чида хӯрдан гирифтанд. Калта гаҳи тут мехӯрд, аммо ба Шоҳтут нигоҳам намекард. шояд вай ҳам чӣ хеле ки бурҳони биҳӣ аз биҳӣ қимоб аст, аз Шоҳтут қимоб бошад. хайр, ин кори вай. ҳамин мардак, гуфт Самад, шахси хобидаро нишон дода, Шоҳтутро поида хобидагист. Шоҳтут ба кӣ дар кор? розӣ нашуд Асад ба фикри Самад. Шоҳтут ба дарди гулу дору. ҳа бачаҳо, Шоҳтут бо маззами? ин овоз миёни мунозираи бачаҳоро бурид. ин марди симчӯб барин борику пойлуч аз кадом тараф омад? бачаҳо надониста монданд. бачаҳо ба лабу рӯи аз Шоҳтут сурх шудаи худ сар аз замин бардошта ҷавоб додани буданд, ки чашми марди нав омада ба шахси дар соя хобида афтод. о ин Таваккалхоҷа ку, бандаи хоб, гуфт марди пойлуч ва баъд ба бачаҳо муроҷиат кард. мехоҳед ман ба шумо аҷинаи ҳақиқиро нишон диҳам. аҷина ҳарчанд даҳшатнок бошад ҳам, аммо онро дидан хеле аҷиб будагист. ҳа мехоҳем, бо завқ гуфтанд бачаҳо. марди пойлуч як дона шоҳтути пухтаро гирифта ба лаби Таваккалхоҷа як мӯйлаби дароз сохт. Таваккалхоҷа хобу хоболуд, гӯё ба лабаш паша нишаста бошад, бо даст лабашро бод карда монд. марди пойлуч андаке сабр карда истоду пас оҳиста рӯи Таваккалхоҷаро чунон нақшу нигор кард, ки нахандидан мумкин набуд. пас ӯ аз болои мазорча ду шохро оварда ба болои сари Таваккалхоҷа
чунон гузошт ки одами дида аз тарс гурдакаф мешуд. ана ин кӣ? пурсид марди пойлуч аз бачаҳо. дев, гуфта садо дод Самад. шайтон, шайтон шохдор мешавад, гуфт Асад. ба фикри ман аҷина, гуфт марди пойлуч. бигзор хоб равад, ӯро бедор накунед. марди пойлуч рафт. бачаҳо андаке дуртар рафта кунҷкобона пойда нишастанд ки Таваккалхоҷа аз хоб хеста чӣ кор мекунад. аммо Таваккалхоҷа парвои олам надошт. дар ҳамин вақт ду зан ва як духтарча омаданд. яке аз занҳо дар сараш лаганди ба дастурхон печидашудае дошт. аз афташ онҳо ба ягон тӯй рафта истода буданд ва дар табақ боркаш буд. занҳо саргарми суҳбат ба Таваккалхоҷа хеле наздик шуда бошанд ҳам ӯро надида гузашта рафтанашон мумкин буд. хола дар он ҷо аҷина хобидааст. бо ангушт ба тарафи Таваккалхоҷа ишора кард Асад. пеш аз ҳама духтарча очаҷон гӯён ба модараш часпид. лаганд аз сари зан парида рафт ва аз даруни он нону қанд ба ҳар тараф пош хӯрд. зани дуюм бо овози баланд ба дуохонӣ даромад. ҳамаи онҳоро даҳшат фаро гирифта буд. Асаду Самад бо овози баланд қоҳ-қоҳ зада механдиданд. аз ғалоғулӣ Таваккалхоҷа бедор шуда сар бардошт ва дар болои сараш ду шохро дида якбора аз тарс харгӯш барин аз ҷояш ҷаҳида хест. ҳоло вай аз аҳволи худ хабар надошт. занҳо Таваккалхоҷаро аз афташ зуд шинохта ба худ омаданд ки дар рӯяшон хун давид. зани калонсол ниҳоят ба гап даромад. тавба тавба, Таваккалхоҷа, ин чӣ масхарабозӣ? туро кадом ҷинӣ каҷалак зада? як ба афту башараат нигоҳ кун. зани дуюм нон ва қандалоти худро аз нав чида ба лаган меандохт. Таваккалхоҷа зуд ба лаби ҳавз давид ва дар оби соф афту башараи худро дида фарёд зад. ин кори кадоми ноҷинс? хоб додари марг мегӯянд, гуфт зани солхӯрда. дар вақти хобат ана ин шайтончаҳо Асаду Самадро нишон дода гуфт: хуб ҳунарнамоӣ кардандия. дар миёна Асаду Самад ба бало монданд. Таваккалхоҷа зуд ба тарафи онҳо давид. барои шарҳу баён вақт набуд. бачаҳо гурехтанд. дар чунин мавридҳо калта ҳеҷ гоҳ ақиб намемонд. Асаду Самад аз назди буқа ки хобида буд бодвор давида гузаштанд. аммо вақте ки Таваккалхоҷа наздик омад, буқа аз ҷой хеста бо тамоми қувваташ Таваккалхоҷаро заданӣ шуда арғамчини худро шарт канд ва аз паси ӯ давид. акнун Таваккалхоҷа бачаҳоро фаромӯш карда аз буқа мегурехт. буқа бошад думи худро хода карда бу бу гӯён ба Таваккалхоҷа расида ӯро ба болои шохҳои худ савор карданӣ буд. вазъияти бечора Таваккалхоҷа то рафт бад мешуд. ноилоҷ бо тамоми овоз аз ҳавли ҷон дод гуфтан гирифт. вой мурдам, ёрӣ диҳед. аз ҳар тараф одамон давида омаданд ва ба як илоҷ арғамчини дарозеро оварда онро аз ду тараф дошта буқаро аз гарданаш бастанд. акнун ҳама ба аҳволи Таваккалхоҷа механдиданд. Таваккалхоҷа бошад бо ду дасташ рӯяшро рост карда ба тарафи хонааш давид. баъди басанда шудани хархаша Асаду Самад баргашта омада каланчаи худро ёфта гирифтанд. хайрият онро Таваккалхоҷа надида будааст. набошад ё ба дарахт зада мешикаст ё ба ҳавз мепартофт. одамон дар болои ҷаҳл чӣ корҳоеро намекунанд? барои чӣ ба таги шоҳтуд омадани худро бачаҳо фаромӯш карда буданд? аммо каланчаро ёфта боз об ба хотири Асад омад. дар ин ҷо ҳам об нест кӯ? агар лаблаби ҷӯ рафтан гирем ба сари об мерасем, гуфт Самад. ҳар ду ба роҳ даромаданд. ҷӯ чанд бор печутоб хӯрда аз байни заминҳои пахтазор ва боғу майдонҳо гузашта ба кӯчабоғ баромад. пудинаҳои лаби ҷӯ
аз роҳгардии бачаҳо ҷунбида атрофро аз бӯи муаттари худ пур мекарданд. дар баъзе ҷойҳо марминҷон рӯида монанди шоҳтут пухта буд. асаду самад онҳоро чида хӯрда мазза мекарданд. аммо марминҷон ба калта маъқул нашуд. асаду самад чанд бор кафи худро пур карда ба фуки калта дошта бошанд ҳам вай бу карду нахӯрд. аз ростӣ калта андаке ахмақ ё сернозу нуз аст ки ҳатто марминҷонро ҳам намехӯрад. хоҳиш, хориш ва нолиш. аз боғи колхози бӯи меваҳои гуногун расида беихтиёр димоғи иштиҳоро қитиқ мекард. асаду самад даруни ҷӯ ба боғ даромада монданашронро надониста монданд. чашмони онҳо ба шафтолуҳои нимпази миёнсолӣ афтод. кадом одам шафтолуро бинад хӯрдан намехоҳад, хусусан агар шохҳои он аз серҳосилӣ хам шуда қариб ба замин расида бошанд. ба асаду самад хоҳиши шафтолухӯрӣ пайдо шуд. баҳ баҳ, ин шафтолуҳоро бин. аз шодӣ барқ зад чашмони асад. биё чида мехӯрем, гуфт самад. боғбон қапида занад чӣ? ёфтам, гуфт самад. аз байни алафҳо хам шуда меравему як бағал чида ба ягон ҷой бурда мехӯрем. ҳарду куртаҳои худро ба даруни эзорашон андохта, монанди сарҳадчиёне ки барои дастгир кардани ҷосусе мераванд, ба тарафи шафтолу гавак кашиданд. калта ҳам бо онҳо пайравӣ карда, оҳиста оҳиста худро дар байни алафҳо пинҳон карда мерафт. бачаҳо ба таги шафтолу рафта аз ҷой хестанд ва меваҳои нимхомро чида ба бағал андохтан гирифтанд. ана дар вай шох пухтагиаш бисёр аст, оҳиста садо баровард самад. асад ҷаҳида он шохи баландро дошта хам кард. эҳтиёт шавед шох нашиканад. овоз баровард боғбон ки андаки дуртар шафтолудуздии бачаҳоро таъқиб карда завқ мебурд ва давраи бачагии худро ба ёд меовард. овози боғбонро шунида бачаҳо рӯ ба гурез ниҳоданд. истед, ман ба шумо шафтолуҳои пухтагӣ ёфта медиҳам. гуфтани боғбон ба гӯши асаду самад чун ҳақорату дашном расид. бачаҳо баъди оне ки хеле гурехта ба қавли худашон ба ҷои бехатар расиданд, дар як ҷо нишаста шафтолуҳоро якто аз бағал бароварда хӯрдан гирифтанд. аҷибаш дар он буд ки ба калта шафтолу ҳам маъқул нашуд. баъди якчанд дақиқаи шафтолухӯрӣ оҳиста оҳиста бадани асаду самад хоридан гирифт. ниҳоят самад тоқат карда натавониста гуфт: тамоми баданам хорида истодааст. аз они ман ҳам, тарсида овоз баровард асад. ҳарду аввал шикам, баъд гардан ва сонӣ дасту пои худро қатар хоридан гирифтанд. мо ба касалии хориш гирифтор шудем, бо ранги парида гуфт самад. акнун моро ба касалхона бурда укол мекунанд, илова кард асад. ҳарду шафтолуҳои боқимандаро партофта бо чашмони гирьяолуд баданҳои худро хорхорон ба сӯи ҳавлияшон давиданд. бибиҷон, гирья карда асад худро ба оғӯши модараш ҳаво дод. тамоми баданам мехорад. модари асад бадани писарашро дид ки тамом суб сурх шудааст. ниҳоят тарсида ба пурсуҷӯ даромад. ба куҷо рафта будӣ? чӣ хӯрдӣ? аммо асад тарсида шафтолудуздиро руст кард. ба обкушоӣ рафта будем, ҳеҷ чиз нахӯрдем. самад ҳам рафта буд. асад беист бадани худро мехорид. дар хонаи самадино низ ташвиш сар шуд. модари самад ҳаросон ба назди модари асад омад ки аз асли воқеа бохабар шавад ва ягон маслиҳате пурсад. асаду самад дар хонаҳои худ бо ду даст бадани худро хорида нолиш мекарданд. ногоҳ модари асад бо қатъият гуфт: асадҷон, агар росташро нагӯӣ, баданат хоридан мегирад. мо маҷбур туро ба духтур барем. вай укол мекунад. кани росташро гӯ, чӣ воқеа шуд? ноилоҷ асад ба шафтолудуздии худ иқрор шуду
ҳар ду модар оҳи сабук кашиданд. ана ҷазои дуздӣ ҳамин, гуфт модари Асад. одам ба бағалаш шафтолу меандозад, илова кард модари Самад. модарҳо зуд бачаҳои худро бо собун обозӣ доштанд ва хориш ҳам ту дидию ман надидам нест шуд. бегоҳӣ Асаду Самад дари кӯча бо ҳам вохӯрданд. медонӣ Самад, гуфт Асад, ман акнун донистам ки касалии хориш аз шафтолу пайдо мешудааст. инро ҳама медонад, худписандона гуфт Самад. хайр паго ба обкушоӣ меравем ё бо ҳамин тамом, пурсид Асад. албатта меравем, аммо ба ҳеҷ кас гап назан, набошад намемонанд. бачаҳо пинҳонӣ забон як карданд. дар ду шох. он ҷойеро ки ҷӯи калом ба ду тақсим мешавад, душох меноманд. аз рӯи шуниди Асаду Самад об аз ҳамин душох меомад. аммо вақте ки бачаҳо ба ин ҷо омаданд, об набуд. фақат се кас рост истода бо овози баланд гапгузаронӣ мекарданд. инҳо Бурҳони Биҳӣ, Таваккалхоҷа ва ҳамон марди қаддарози дурӯза буд ки аз Таваккалхоҷа аҷина сохта буд. ту муттаҳам Ҳасани ҳангома як рӯз не як рӯз ба дастам меафтӣ, мегуфт Таваккалхоҷа ба марди дирӯзаи қаддароз. барои ҳамаи ҳангомаҳоят чунон боб кунам ки як умр боиси хандаи мардум шавӣ. маълум шуд ки номи ин одам Ҳасани ҳангома будааст. оҳо, ту Таваккалхоҷа 3 сол боз ҳамин гапро мегӯӣ, аммо аз Ҳасан қасос мегирам гуфта боз худат расво мешавӣ. чаро таваккал карда ягон коре намекунӣ? гуфт Бурҳони Биҳӣ. ба ту биҳӣ турши кирмзада гап нарасидааст, бо қаҳр гуфт Таваккалхоҷа. ҳа сухан ба аҷинаи таги шоҳдуд мезебад. ба Таваккалхоҷа тири ҷавобӣ паронд Бурҳон. ҷанҷол то рафт ранги ҷиддӣ мегирифт, аммо дар ҳамин вақт як марди хушбуруди аспсавор омада монд. ҳа, сари даҳанак каланҷан ку? худаш чӣ гап? пурсид ӯ. ин одам мироби колхоз буд. якбора оҳанги гапзании ҷанҷолчиён дигар шуд. об аввал навбати мо, аммо инҳо намегӯянд, гуфт Таваккалхоҷа. Бурҳону Ҳасанро нишон дод. ҳа рост, навбати мо, даҳон кушода Ҳасани ҳангома. ту Таваккалхоҷа беҳтараш дар ягон ҷои соя рафта хоб кун. мо ки заминҳои худро об монда шудем, ба ту хабар медиҳем. мул не, ҳамааш шуда 2 шабу 2 рӯз бедор нашавӣ шуд. ин дафъа Таваккалхоҷа хобида монад, аҷаб не парӣ шуда ба осмон парида равад, илова кард Мироб. ҳама хандиданд. Таваккалхоҷа чизе нагуфта сар хам кард ва пас аз тамом шудани ханда бо ҷиддият гуфт. ман аз имрӯз мутасаддии об. саркорамон гуфтанд ки ё обро мебиёрӣ ё тамом намебиёӣ. Асаду Самад ҳайрон буданд ки инҳо кадом обро кушоданиянд. дар ҳеҷ куҷо охир асари об нест. Асад ба Таваккалхоҷа наздик шуда пурсид. амак, об аз куҷо меояд? аз қалоқи беду аз фиси бинӣ, бо қаҳр ҷавоб дод Таваккалхоҷа. бачаҳо беихтиёр бинии худро кашида монданд. дигарон хандиданд. ниҳоят Мироб ҳазлу шӯхиро бас карда гуфт. об аввал навбати Таваккалхоҷа. ман заминҳои онҳоро дида баромадам. хеле обталаб. чӣ гуфтӣ Бурҳон? рост, кӯтоҳ ҷавоб дод Бурҳони Биҳӣ. охир вай агрономи колхоз, бояд гапи ростро гӯяд. тарбузи Ҳасани ҳангома аз бағалаш афтид. Таваккалхоҷа монанди бачаҳои хурдсол рӯяшро турш карда, забонашро ба Ҳасан бароварда нишон дод. барои чӣ баъзан одамони калонсол худи бачаҳои хурд бар ин рафтор мекунанд? чунки одамони калонсол ҳам як вақтҳо бачаҳои хурд буданд. умуман забонро аз даҳон бароварда ба одамон нишон додан кори нағз не. аммо Таваккалхоҷа барои аз Ҳасани ҳангома қасос гирифтан, ҳоло ғайр аз забон нишондиҳӣ дигар фикре ба сараш наомад.
ҳасани ҳангома, бурҳони биҳӣ ва мироб рафтанд. Таваккалхоҷа ба дастҳояш туф карда каланди худро гирифт. ӯ чим канда ҷӯи тарафи ростро мебаст. бачаҳо ба умеди он ки ҳоло мумкин об ояд нишаста каландзании Таваккалхоҷаро тамошо мекарданд. ба ногоҳ Таваккалхоҷа каланди худро монда, хунук хунук хандида ба назди бачаҳо омад ва якбора аз сари Асаду Самад тӯпиҳояшонро гирифта ба бағалаш андохт. Дина маро масхара карда гурехтагиҳо шумо немӣ? Ана акнун ба дастам афтодед. Тӯпиҳоятонро намедиҳам, ба бозор бурда мефурӯшам. Мо не, вай кори амаки нав ба шумо ҷанҷолкардагӣ буд, гирьяолуд гуфтанд бачаҳо. Медонам, вай муттаҳами ҳангомаку ин корро кардааст. Аммо шумо маро чаро бедор накардед? Хайр майлаш, ман гуноҳи шуморо мебахшам, ба шарте ки ба ҷӯбандии ман ёрӣ диҳед, мулоим шуда гуфт Таваккалхоҷа. Асаду Самад ноилоҷ каланчаи худро гирифта ба чимканӣ машғул шуданд. дар дили онҳо ба Таваккалхоҷа нафрате пайдо шуд. ҳо шерҳои амак, чимро калон калон канда ба ин ҷо оварда зер кардан гиред. ман як нафасамро рост кунам гӯён. Таваккалхоҷа ба таги туд рафта дароз кашид ва рӯймоли худро кушода худро бод кардан гирифт. бачаҳо барои ин ки Таваккалхоҷа тӯпиҳояшонро баргашта диҳад, дам нагирифта кор мекарданд. ногоҳ овози хӯроккашӣ онҳоро аз кор боз дошт. Асаду Самад нугнуки по ба сари Таваккалхоҷа омаданд. вай масти хоб буд. тӯпиамонро гирем чӣ? пичироз зад Самад. агар бедор шуда монад, сонӣ тамоман намедиҳад, дудила шуд Асад. хоби вай сахт аст, бедор намешавад. аввал Самад ва сонӣ Асад оҳиста аз бағали Таваккалхоҷа тӯпиҳои худро гирифтанд. ӯ чизеро ҳис намекард. бо рӯймолаш пояшро баста гурезем чӣ? маслиҳат дод Самад. майлаш, завқ намуд, розӣ шуд Асад. ҳарду рӯймолро аз паҳлӯи Таваккалхоҷа гирифта, бо он ду пои ӯро сахт бастанду бодвор гурехта рафтанд. калта ки аз нишастан ба як ҷо дилгир шуда буд, боз шодикунон ба ҷастухез даромад. бачаҳо дар он даруни ҷӯ боло рафтан гирифтанд. онҳо ба сӯи канал мерафтанд.